ҷаласаи нуҳуми шӯрои ҳавзаи Сирдарё оид ба идоракунии ҳамгироёнаи захираҳои об ин навбат бо иштироки васеи мутахассисон ва меҳмонон сурат гирифт. Дар он намояндагони Вазорати энергетика ва захираҳои оби Ҷумҳурии Тоҷикистон, Агентии беҳдошти замин ва обёрӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси вилоят, инчунин намояндагони сарростии ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд, Агентии Швейтсария оид ба рушд ва ҳамкорӣ дар Тоҷикистон, аъзоёни доимии шӯро ва шарикони рушд ширкат доштанд. Дар ҷаласаи якум ки идоракунии ҳамгирошудаи захираҳои об дар Тоҷикистон ном дошт, дар бораи натиҷаҳои пешакии татбиқи лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об дар ҳавзаи Сирдарё дар солҳои 2021-2025, натиҷаҳои вохӯриҳо дар зерҳавзаҳои қисми тоҷикистонии ҳавзаи Сирдарё, раванди татбиқи тадбирҳои барномаҳои идоракунии ҳамгирошудаи захираҳои оби зерҳавзаҳои Сафедоб, Исфана ва Хоҷабақирғон барои солҳои 2026-2030 дар нақшаи рушди маҳаллӣ, ҳамчунин раванди тартиб додани нақшаи идоракунии захираҳои оби ҳавзаи минтақаи Сирдарё, лоиҳаи идоракунии обҳои зеризаминӣ дар вилояти Суғд марҳилаи якум барои солҳои 2025-2028 маълумот дода шуд. мақсад аз муколамаи ҳавзавӣ дар он аст ки дар ин ҷо аъзоёни шӯрои ҳавзавӣ ки ба таври доимӣ амал мекунанд дар як сол 2 маротиба ҷамъ мешаванд ва масъалаҳои марбут ба соҳаи об дар ин ҷо баррасӣ карда мешавад. бояд ёдовар шуд ки вилояти Суғд яке аз вилоятҳои калон дар ҷумҳурӣ мебошад ва 70% заминҳои кишоварзии вилоят тавассути пойгоҳи обкашӣ обёрӣ карда мешавад. имрӯз инфраструктуре ки барои соҳаи беҳдошти замин ва обёрӣ дар вилояти Суғд сохта ба истифода дода шуд, солҳои асри гузашта сохта ба аз нав қарорсозӣ ва бо барқарорсозӣ ниёз доранд ва дар доираи барномаҳои амаликунандии Агентии беҳдошти замин ки бевосита бо қарорҳои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба тавсиб расиданд, дар доираи он амаликунонии онҳо ба роҳ монда шудааст. мо бояд ҳамаи ин корҳоро муташаккилона гузаронем ва албатта барои беҳтар намудани таъминоти оби полезӣ ва гирифтани ҳосили 2 ҳосил ва зиёда аз он таҷрибаи кишоварзони хеле ғанӣ аст. дар ҳолати таъминоти оби полезӣ онҳо метавонанд аз он натиҷаи дилхоҳ ба даст оранд ки таъмини амнияти озиқоворӣ таъмин карда мешавад. дар ҷаласаи навбатӣ бошад маълумот дар бораи натиҷаҳои фаъолияти гурӯҳҳои кории техникӣ дар нимсолаи аввали соли 2025 оид ба муайян кардани сифати обҳои зеризаминӣ ва рӯизаминӣ, мониторинги сифати об, натиҷаҳои тадбирҳои кӯтоҳмуддат оид ба татбиқи минбаъдаи дурнамои дарозмуддат оид ба мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва коҳиши хавфи офатҳои табиӣ муаррифӣ гардиданд. дар назди раёсати захираҳои оби минтақаи ҳавзавии Сирдарё мо шӯрои ҳавзаи дарёи Сирро ташкил кардем ки аз 30 аъзоҳои доимӣ иборат ҳастанд. дар ин имрӯза чорабинӣ дар ин ҷаласа мо боз як гурӯҳи корӣ техникӣ, ин ҳам бошад гурӯҳи корӣ оиди идоракунии обҳои зеризаминӣ ташкил кардем ки дар оянда дар қатори ин гурӯҳҳои корӣ ҳисоботашро оиди натиҷаи кораш дар назди аъзоёни доимии шӯрои ҳавзаи дарёи Сир баён менамояд. сипас сценарияҳои тағйирёбии иқлим ва тавсияҳо оид ба таҳияи тадбирҳои мутобиқшавӣ барои дохил намудан ба нақшаи ҳавзаи идоракунии захираҳои оби минтақаи ҳавзаи Сирдарё барои солҳои 2026-2030, ташкили гурӯҳи кории техникӣ оид ба обҳои зеризаминӣ, маълумот дар бораи ҷамъбасти кори 11-умин форуми занони ҳавзаи Сирдарё ва нақшаи чорабиниҳои форум барои 3 моҳаи якум ва дуюми соли 2025 мавриди муҳокима қарор гирифтанд. шӯрои мазкур аз ҷониби ҳукумати Швейтсария маблағгузорӣ гардида бо дастгирии лоиҳаи миллии идоракунии захираҳои об, консорсиуми Хелветес ва Актед ташкил карда шуд. чун анъана бо табодули андешаву назар ва пешниҳодҳои нав, шӯрои нуҳум кори худро ба интиҳо расонд. Насими Абдуллозода, Музаффар Собиров барои барномаи иттилоотии ахбор.